ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо арзон теҷики мардуми сарабаланди тоҷикистон ва мардуми ғариб. хоб дӯстони азиз, имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ фақат аз душанбе, хонаҳои заминӣ фақат дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман 911 32 43 44. дӯстони азиз, дар ҳамаи ватсап суратҳои қатъи маълумотҳои пураш ё ки видеои хушуш карда дар ватсап падоед, хонаҳои шумо реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дар канали арзон теҷа, насим теҷа ва дигар каналҳо реклама карда бо хости худо хонаҳои шумо дӯстон фурӯхта медиҳем. дар канали арзон теҷа дӯстони азиз, як рӯз навори хонаҳо мешуд, як рӯз навори мошинҳои фурӯшӣ. дар канал подписатсия кунед, чунки ҳамрӯза аз нархи навои мошини хона замин бохабар шавед. лайкҳоро бизанед, зинда бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир, марҳамат. боз ширкати бародармон хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад, махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регат, Данғарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. рақамҳои ватсап мондаги ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим Теҷа метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мо наворро шуруъ мекунем. мегузарем ба якумин эъдони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастем, назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Гипразем, маҳаллаи Шайна гуфтагӯяд. дӯстони азиз, хона иборат аз 5 ҳуҷра, 2 ошёна ҳастай, 2 тоб баня дорад, ошхона, анҷомхона ва ҳезумхона ҳам дорад. оби сояди постоянӣ ҳастед. дар наздикии хона мактаб, масҷид, маршруткаи доимии 45 ва 56 мегузарад. ба тамоми ашёҳо фурӯхта мешавад. барои оилаҳои калона беҳад хуб гуфтагӯяд. документҳои сатҳоиза камтар савдо мешавад. нақша 950 000 сомониш мегӯяд. масоҳати замини 3 сотик замин. дӯстони азиз, рақами 922 22 27 31 ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эъдони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа, автосалони Кия гуфтагӯяд. пушти автосалони Кия дорои 6 дархона ва дар 3 сотик замин сохта шуда ки ҷои беҳтарин қарор дорад. нархи хонаро 520 000 сомониш мегӯяд. гирду атрофи хона маҳкам, 3 сотик замин дар ота часпондагӣ, оби суед мушкилӣ набуд. дӯстони азиз, дар наздикаш мактаб, магазинҳо ҳастанд. марҳамат бо диққат тамошо кунед. ин андаруни хона тамошо кунед. дӯстони азиз, дар рақами 933 31 40 40 ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. назди ҳавлигӣ хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар тарафҳои Зарафшон ориентида мебошад. дорои 5 дар хона. марҳамат бо диққат тамошо кунед. хона подвал дошта будааст, 5 хонага ва масоҳати заминаш 4 сотик замин. дар 4 сотик замин хона имзамон сохта шуда. гирду атрофаш маҳкам. нархи хонара 550 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, нафароне ки аз ноҳияи Сино хонахар бошед, нархи 550 000 сомон дар рақами 926 00 46 05 ҳатман дар тамос бароед ва аз номи ютуби мо арзон теҷа салом расонед. дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, барои реклама кардан, барои фурӯхтан, инами хеле сурат гирифта ё ки видеои хушуш карда телефона баракӣ биқапен. видеои хушуш карда дар ватсаби мо партоед. дар рақамои 911 32 43 44. дар ҳамаи ватсап дӯстони азиз 24 соат кор мекунад.
видеоша партияи қатъи маълумоташ реклама карда дар 4-5 канал фурӯхта медиҳем. Иншоалло ки ва мақсад бо нархҳои дастрас монахонатона фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, инаки дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед назди ҳавлигии коробка дар Душанбе, тарафҳои сементзавод гуфтагиед. дӯстон хонаро бо диққат тамошо кунед. нафаҳмед ки аз Душанбе хонаи заминӣ гуфтагӣ буд бо нархи арзон 4 дар хона 4 сотиқ замин. нархи ҳамин хонаро дӯстони азиз 250 000 сомониш мегӯяд. хона бо семиблок қади бардоштагие ки ҷои беҳтарин дар қарор дорад. мақсад ки ноҳияша гуфтагӣ нест ки дар кадом ноҳия дохил шудааст. дар Душанбе гуфтем тарафҳои сементзавод гуфтагӣ соҳиби хона мехел қайд кардагӣ ҳастай. дар рақамо 104 01 94 94 дар тамос боред ва маълумоти пурра аниқтари ҳамин хонаро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар тарафҳои маҳаллаи Дарёобод мебошад. дорои 3 дархона, масоҳати заминаш 4 сотиқ замина, гирду атрофаш маҳкам, ошхона, кухни, баня ҳамаи чиз дур шудааст. дар масъалаи оби сурет мушкилӣ нест. документош 100% маромад. нафаҳмед ки хонаи арзон гуфтагӣ аз шаҳри Душанбе аз ноҳияи Фирдавсӣ 3 хонага гуфтем 4 сотиқ замин. нархи хонара 350 000 сомониш мегӯяд. дӯстон дар рақамҳои 553 693 93 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари ҳамин хонаро аз худусиёбашон пурсон шавед. аз номи ютубии мо Арзон ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Гипразенда мебошад. 4 хонага 4 дар хона ва масоҳати заминаш 3 сотиқ замин будааст ки аҳолиш ва квадрати хона 55 квадрат мебошад. дар масъалаи обу свет мушкилӣ нестай. дӯстони азиз, термиксандор шудааст. нархи хонара 550 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 202 52 22 20 қади ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур 4 дар хона ва 4 сотиқ замин. нархша бо нархи арзон гуфтесад. хонаи дуошуна. марҳамат дӯстони азиз, дар масъалаи обу свет мушкилӣ намудааст. нафаҳмед ки аз ноҳияи Шоҳмансур хонаха бошед. нархша 390 мегӯяд. дар рақамҳои 002 55 99 21 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари ҳамин хонаро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ина марҳамат, боз як хонаи дигар арзон ёфтем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Испечак мебудааст. дорои 3 дар хона 6 сотиқ замин қарор дорад. яъне ки 6 сотиқ замин нархша 370 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 871 00 92 92 ҳатман дар тамос боред ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. лайкҳоро базанед ва дар канал обуна шавед. зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонатон бошад. хайр дӯстон.